бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбат ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ақди никоҳ ва фарзандхониро ба ӯҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри Нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хираду фарзона сарчашма мегирад. ба қайдгирии давлатӣ ақди никоҳ дар ноҳия 956 ададро ташкил медиҳад ва бекор кардани ақди никоҳ бошад 147 ададро ташкил медиҳад ва якҷоя бо гурӯҳи корӣ ки аз мақомоти маҳаллӣ, иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ бо мо ҳамкорӣ мекунанд, яъне кумитаи кор бо занон, кумитаи бахши ҷавонони ноҳия. дар якҷоягӣ мо ба як чанд ҷамоатҳои деҳот вохӯриҳо гузарондем ки дар байни мардум мо оиди сари вақт ба қайд гирифтани ақди никоҳи давлатӣ ва никоҳи барвақтӣ ва бекор кардани ақди никоҳ ба онҳо фаҳмондадиҳиҳо карда гузарондем. мақсади асосии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад ки дар бораи солимии ҷомеа, пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат саҳмгузор бошанд. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳисси миллӣ дорад ба фарҳанги миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба арзишҳои таърихӣ ва фарҳанги миллии тоҷикӣ асоснок ҳуқуқ дорад ки ба фарзанди худ мувофиқи анъанаҳои миллӣ номгузорӣ намояд. бояд гуфт ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди ба номҳои миллии тоҷикӣ гузаштани шаҳрвандон, аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳо дода мешавад.